дар партаби нишондоди паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати татбиқи ҳадафи чорум саноатикунонии босуръати кишвар аз тарафи роҳбарияти донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен хатҳои нави истеҳсолӣ мавриди истифода қарор гирифтанд ки онҳо асосан барои хушк кардани сабзавот пешниҳод гардиданд. Зимни суҳбат ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон профессор Маъзамхон Ансорӣ насби хатҳои истеҳсолиро ба мо аз ҷумла чунин шарҳ дод. Хати истеҳсолие ки мо дар назараш истодем, ин ҳам бошад хати истеҳсоли италиявӣ ҳаст. Лекин як фарқият дар он ки вақте ки ин ворид шудагӣ буд, ин бо дастгоҳ системаи гармидиҳии газкатӣ ба роҳ монда шуда буд. Албатта имрӯз дар ҷумҳурии мо гази табиӣ нест. Дар навбати дуюм агар дар ҳолати будан ҳам ин дар оянда хело нархи гарм дорад. Мо кӯшиш кардем ки бо барқ тариқи барқ истеҳсол кунем. Ин ҳам бениҳоят барои мо гарон афтод. ва ба ҳамин хотир ҳозир мо аллакай даври сеюми аз навсозии ин хатро ба роҳ мондем, натиҷаи худро дод. яъне ки дар баробари истифодабарии ангишт, гарм кардани об ба пар табдил додан ва баровардани ҳарорат то 130 дараҷа, дар баробари ин мо аз дудаи кӯлӣ ки вақте ки месӯзад тариқи трубаҳое ки шумо инҷо дидед бо ҳавокашак кашида гирифта, дар натиҷа гармӣ ба вуҷуд меояд ва ин гармӣ метавонад ки ҳароратро то 250-300 дараҷа бардорад ки вай метавонад ки суръатнокии истеҳсолотро баланд кунад. мавриди зикр аст ки барои ба фаъолият оғоз намудани ин хатҳои истеҳсолӣ аз тарафи роҳбарияти донишкада даҳҳо нафар духтарону бонувон аз диҳаҳои атроф ба кор ҷалб карда шуданд. Маъзамхон Ансорӣ таъкид намуд ки хатҳои истеҳсолӣ асосан барои хушк намудани сабзавот пешниҳод шуданд. Он маҳсулоте ки дар ин ҷо кор карда мешавад ва хо сабзӣ, хо пиёз, хо картошка, боимҷон, дигар тамоми намуди сабзавоте ки мо хушк мекунем, ҳатто кабутии сабз хушк мекунем, онҳо 5-6 маротиба ҳаҷми истеҳсолот зиёд мешавад ва ба он мақсадҳое ки мо дорем мерасем, яъне ки дар як рӯз истеҳсоли маҳсулот то ба 30 тонна кор кард ва дар натиҷа то 8-10 тонна маҳсулоти тайёр ба даст меояд ки вай метавонад ки яъне ки дар ҳолати ҳамсоҳбати мо изҳор дошт ки мин баъд маҳсулоти корхона дар баробари таъмини бозори истеъмолии дохилӣ инчунин ба кишварҳои хориҷа аз ҷумла Федератсияи Русия ва чандин давлатҳои Аврупо содирот хоҳад шуд.